бахтоварро ин чеҳраро хубтар мешиносанд ва муҳсин малаевро ҳам ҳаводорони душман хуб медонад. ҳарду дар ин давр фурсатҳои баҳсбарангезро ба миён оварданд, ки Раул Ҳукуматов ин ҳардуро тавсия дод, ки дар сабқати охирин майдондории худро нишон диҳанд. кабудпӯш бахтовар бобохонзода, ки ғазалшои давлатшоҳро дучори шикаст карда буд дар Нуробод, ана ҳамин чеҳра. рӯзи алоҳидаи тамрин нест, рӯзи алоҳидаи нерӯсанҷиҳои ҷиддӣ аст. ин гӯшаро ҳайдари саидкабирзода бо хоҷазода беҳрӯз қадим мекунад. атрофи муҳсинро вазари ишора мекунанд. аввалин ҳаракат аз ҷониби муҳсин малаев шуд.